ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотро дар рақамҳои ватсапи крамда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чизе қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб асаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аз Каратогинский, аз саи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, аз тарафҳои шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода, территорияи Ёвон, территорияи ноҳияи Вахш, территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи Ҷиникул, шаҳри Кӯло ва дигар тарафҳо дӯстони азиз. ва аз як хонага, ду хонага, се хонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо ҳам ҳастанд. нархҳо сар мешаванд ай 35 сомонӣ то нархҳои 850-750 яъне хона ҳастанд. ва курси имза бошад 118 сомону 80 дирҳам катар курс фурман дӯстони азиз. мо бошад навора сар мекунем, лайкота назарем, марма мезарем ба қисми хонаҳои фурӯши имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст сай дӯстон, ки сирофшунаи бо нархи арзон дар шаҳри Душанбе. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Каратогинский, сеюм кӯча. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки се хона кардагӣ дӯстони азиз, ки хонаҳоро фақат ки ранг борш мондагӣ, дигар кӯрош кардагӣ. се дар хона дурнуш дӯстони азиз, дуни хонаҳо калонтара дӯстони азиз. инчунин гирдванашда одамо зиндагӣ доранд, обсветчам ҳастанд. дар наздики хона мегӯяд магазин ҳаст, обсвет ҳаст, монтаж шкатур дӯстони азиз дора мегӯяд. дар тезаҳо часпондагӣ аст, фақат ҳамин рангбор, шкатур, монтаж, хоб обсветчам ҳамаш гузондагӣ аст, фақат ки ҳамин рангборша мекунед тамом. нархи хона 160 сомонӣ аст, боз муомила дорад. боз адресша мегӯем шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратогинский, сеюм кӯча дӯстони азиз, Каратогин сеюм кӯча 160 боз муомила дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда ҳастед ва вилон занг занед, бо чунин дар рақамҳошон ватсапам дорам, бо 160 муомила дорад. марама сирошунай занг занед. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшидани квартира, замин, мошин хоҳед ки реклама кардан, дар рақамҳои болобда ҳаст, 20 муроҷиат кунед, сурат маълумотро рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст сай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, повороти аэропорт дӯстони азиз, тарафи Бустонқалам мешавад, тарафи наздики аэропорт. аз Рӯдшариф камтар болотар мешавад, ҳамаша Бухтон наниқ карда мегирем. дӯстони азиз, 10 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 8 хона кардагӣ аст. хонаи дуэтажа бо хонаҳои бараки зимистонам дорад. обшим 8 дар хона, об свет ҳастад, обшам ҳастад дӯстони 2 намуд об дорад ва 2 намуд лина бо свет дорад. хоб гирди хона пол ниҳод маҳкам аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонтҳои хонаам замонави беҳтарин кардагӣ. инчунин дарахтони мевадиҳанда дорад, дарахтони мевадиҳанда ва рӯи ҳавлишам мақсадки стяжка ва инчунин камера наблюдениям дорад. обши хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ғишти попухтаи ай ҳисор карди овардагӣ карди ҳамин хонаро омода карда бо ғишти пухтаи якум сифар. дӯстони азиз, хай хонаро дидед чӣ хел мақсад маҳсулоти фасон карди, чӣ хел ремонтҳо, чӣ хел чизо дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи хона 710 000 сомон аст, ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. нархи хона 710 000 бо савдо дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда аст, рақамҳои вавилон ва рақамҳои мегафон ватсап дорам, марама занг занед, маълумотша гирем. ва касоне ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфта бошад, дар комментария нависед ки чӣ хона дар кор аст, аз куҷо, мо дар видеои оянда гуфтагиша пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайкотро назанед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. хоб дӯстони азиз, дар чортут гуфтагӣ аст, поён мегӯяд, ай чортут поён мегӯяд, аз политехникум мегӯяд, то хонара мегӯяд 9 миллион мегӯяд, роҳай бо мошин катӣ. 2 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 хона кардагӣ аст, ки хонаи дошуна аст, бо калидорои калон кардӣ, бо ошхона, баня, кухниш ҳамаш дар дуруст дӯстони азиз. инчунин обсветчам ҳаст, ремонтам хай дорад, бо хайхтон ҳамаша аниқ карда мегирем. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 649 000 сомон, ки боз муомила ва савдои хуб мешавад.
нашоди хона шумо агар ягон ҷошара нафаҳмида бошед, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, рақамҳои мегафони соҳибшон мудагӣ ҳастед, марама занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам. ва шахсоне ки мошинои фурӯш доред, хона доред, замин, квартира, ягон магазин, ягон техникаву маҳсулот хоҳед ки дар фурӯш монда тезтарак савдо шавад, маълумот сурат маълумотро дар рақамҳои боло буда 20-20 рӯй кунед. Дар рақамҳои мо ба реклама кунам, рӯй кунед, мо рекламада мемонем. дӯстони азиз, хоҳиш ки лайка занед, фаромӯш накунед ва навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад дӯстон. Коробкаи қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, дӯстони азиз, яъне ки дар ҷиникул мешавад. дӯстони азиз, хоб дар деҳаи ҳабибобод гуфтагӣ ҳастад, соҳибшон деҳаи ҳабибобод. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастад ки хона коробкаи бе ремонтай, нархаш ҳамагӣ 70 000 сомонӣ ҳастад. боз мегӯяд муомила мешавад. хонаҳо мегӯяд дарошон мегӯяд 5x4. дӯстони азиз, боз калидорам дорад, соҳибшон мегӯяд ҳай бараш мегӯяд 170. ами хел наистиян ҳамаша аниқада мегирем. нархаша чӣ хеле кунад 70 000 сомонӣ ҳастад, боз савдо мешавад. росте ка маълумотои хона кам ҳастад. агар ки шумо ки харидор ки бошед, рақамҳошон мондагӣ ҳастад мегафон, дар ҳамин занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. канешкаи маршрути 47 гуфтагӣ ҳастад, соҳибшон тарафи Айни, Гарадок, канешкаи маршрути 47. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошина қарор дорад, 50 квадрати метр, домои пешина. хобоб свет таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос ва ремонтҳои хуб. дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира 465 000 сомонӣ, боз муомила мешавад. ҳай дуруни квартира беҳтарин ремонт кардагӣ тайёр ҳастад. шахсоне ки мехарем марама ҳастад, наздики шида магазин пагазин ҳама чизи лозимӣ ҳастад. рақамҳошон мондагӣ ҳастад мегафон. чӣ саволе ки доред занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, дар Эшбек Сатур гуфтагӣ ҳастад, соҳибшон. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки хонаҳои намихел ҳастад, шкатуру монтажа ва мамхел ранг бошам кардагӣ ҳастад. дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорам мега, чӣ саволе ки бошад, чӣ маълумоте ки мехоҳед мега соҳибшон, занг занам мега фаҳмода метиҳем. нархи хонара 140 000 сомонӣ мондиян, боз савдо мешавад, мега соҳибшон. дар ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиникул, дар Эшбек Сатур. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем, рақамҳошон мондагӣ ҳастад, марҳамат бо диққат карда занг занед ва маълумотро худтон бупурсед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Гравзол, поёни Корвон, назди масҷид, бозорча. духонага квартира ҳастад ки дар шашум ошина қарор дорад, доми 7 ошона ҳастад ки 60 квадрати метр. боб свет таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос ва дӯстон духонага мега сехонагаам карда мешавад. бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. обсветчам ҳастад, инчунин канализатсияи шаҳриам дорад. дӯстони азиз, нархи хона 475 000 сомонӣ ҳастад, боз муомила дорад. муомилаи хуб мега дорад. омада мега аз пеш бинед, агар ки маҳқултон шид муомила мекунем. аз рай калон мегӯяд 500 метр мегӯяд дурун. ягон савол боша, ягон маълумотои иловагӣ, марҳамат занг занед, рақамҳошон мегафон. ва дӯстони азиз, хоҳиш ки лайкора занед ба хотири меҳнатои мо. лайкора занед ва навора падилсаш кунед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати деҳоти Аи Абдураҳмони чутона, деҳаи Кофарнихон гуфтагӣ ҳастад, соҳибшон. 5 сотиқ замин масоҳат дорад. дӯстони азиз, временка дорад. нархаш ҳамагӣ 70 000 сомонӣ. як дархона бо калидори калонкати гирдаш бо хеле проектош рехтагӣ ҳастад. дӯстони азиз, гиён қариб маҳкам. нархаша мега 70 000 сомонӣ ҳастад, муомила дорад. шахсоне ки мехарен, ягон савол дошта бошед оиди ҳамин хона, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотро ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунам. хай хела кориш кардагӣ, фақат болош пӯшондан ва ҳамин хел рангу бурмондагӣ марама. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон. срочнаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғон Тепа, дар Кирибои пеши литсеи туркӣ.
духонага квартира ҳастае ки дар панҷум ошона қарор дорад, 44 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термосони азиз дорад. ремонтҳои беҳтарин сони азиз теғпаст мегӯяд, шидагия дом сраза мегӯяд, ҳуҷҷат карда метиҳем. Нархаш мегӯяд ҳамагӣ 400 000 сомонӣ ҳастае. нархи ахирша мегӯяд дига арзон намешавад. Хел соҳибшон навистиям. духонага панҷум ошона 44 квадрат, овсед ремонт мемонд. нархи хона 400 000 сомон, нархи ахирша. рақамҳош мондагаста, шахсоне ки мехарем маромад занг занед. мегзарем ба 11 ҳавлии фурӯшӣ. дӯстон азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки фундаментош кати қарор дорад дар ноҳияи вахш, дар совхози вахшда. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки временка дӯстон азиз рехтагӣ ҳастае. нархаш ҳамагӣ 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибшон мондагаста, шахсоне ки мехарен агар маълумотҳои иловагии худро агар фаҳмидан, дар рақамҳошон занг занед. нархаш мегӯяд 35 000 сомон ҳастае. бо мумкин муомила кардан, мумкин ки накунанд. дӯстон азиз, ҳамаша аниқ карда гирем срочнай аз совхози вахш маромад. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дар 4 совхоз мегӯяд соҳибшон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон, 4 совхозда. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки бо калидораш бош ошхона, баня ва дигар чӯйлозимӣ, хоб аловхона, паловхона ва дарахтон якчанд намуд. аз нархаш мегӯяд 270 000 сомонӣ ҳастае. боз муомила дорад. нархи ҳамин хона 270 та боз савдо дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагии худро агар оида ҳамин хона фаҳмида, дар рақамҳои поёнда занг занед. хоҳиш ки лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри қурғонтепа, назди балинсаи қарабуло. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки кухни, ҳаммом дар дохилаш, ҳоҷатхона ва дигар чӯйлозимӣ ва нархи хонам арзон аст. дӯстони азиз, инчунин ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. хоб дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз муомила мешавад. ин хона хеле расход кардагӣ, хона тайёр аст. дидед чӣ хеле фасон кардагӣ ҳастае. 350 бо муомила доштае. оиди хона шумо маълумот хӯед, агар саволо иловагӣ, рақамҳои поёнда ҳастае. занг занед, маълумотро гиред. ҷои зурда мегӯяд, бо арзон мешавад. занг занед. мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, дар дӯстон азиз регар мешавад ҷамоати Турсун Туйчиев. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки хона мегӯяд тайёрае. офсет пешхона бо нихаи навеса. дӯстони азиз, нархаш мегӯяд ҳамагӣ 240 000 сомонӣ. дӯстони азиз, хона мегӯяд, дӯстони азиз, соза ошхона, баня ва 3 дар хонаи дигар. дӯстони азиз, тайёрае барои зиндагӣ кардан. нархи хона мегӯяд 240 000 сомон ҳастае. савдо муомила дорад. оиди хона шумо агар маълумот хӯед, агар рақамҳои мегафони соҳибшон мондагаста, маромад занг занед. ва одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. ва одамое ки мисол хонаи фурӯшӣ дорем, мехоҳем ки реклама кунем, дар рақамҳои боло буда 20 та сурат маълумотро бекунем, мо рекламада мемонем. хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед, фаромӯш накунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео